баъди бозии даври якашниҳои Евро 2024 байни мунтахабҳои Англия ва Словакия, мо шоҳиди нофаҳмоии бузург миёни футболбоз Деклан Райс ва сармураббии Словакия Франческо Клаззони шудаем. Тамоми ҳайати Словакия аз ин кори Деклан ба хашм омаданд ва мо имрӯз оиди чунин моҷароҳои футболӣ ҳарф хоҳем зад. Чемпионати Аврупо ба анҷоми худ наздик аст. Талакай 4 иштирокчии полуфинали Евро 2024 маълум шуд. Испания муқобили Фаронса ва Англия муқобили Нидерланд. Ба ҷадвал нигаред ва гӯед ки кадом мунтахабҳоро шумо дар финал мебинед. Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомони дар аввалини ҳисобпуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз Деклан Райс шурӯъ мекунем. Мо фишори физикиро байни ӯ ва Клаззони дидем ки зеби футболӣ набуд. тибқи гуфтаҳои мутахассиси словакӣ, ӯ мехост бо доварон ҳарф занад ва Деклан бошад садди роҳаш шудааст. Барои монеа шудан бошад, ӯ Декланро тела додааст. Доварон ва бозингарон ҳама он ҷо ҷамъ омаданд ва пас аз чӣ сухани Райс баҳс калон шуд. тибқи хабарҳои расонаҳо, Деклан даҳонатро пӯш ва гум шав аз ин ҷо гуфтааст. Даҳшат. Албатта ин суханон баҳсомез мешаванд. Баъдан Клаззони иқрор шуд ки Деклан ба наздаш омада узрхоҳӣ кардааст ва ба назар ҳолат ором шуд. нафаре ки аниқ узрхоҳӣ накардааст, ин Лионел Месси аст. вақте ӯ пас аз голзанӣ дар ҷоми ҷаҳон ин гуна ҷашнгирии муқобили Нидерландро иҷро кард, аниқ медонист ки амалаш чӣ маънӣ дорад. пеш аз бозӣ сармураббии Нидерландия Луи ван Гал изҳор дошт ки техникаи Мессиро балад асту ӯро дар бозӣ иҷозаи ҳаракат кардан нахоҳад дод. дар ҷавоб Месси шитоб накард ва посухи худро дар майдон дод. баъди ба самар расонидани гол ва ҳисобро 2-0 кардан, ӯ бо ишораи гӯшҳояш сӯи мухлисони нидерландӣ рафт ки касе аз диданаш хушҳол нашуда буд. ҷашнгирӣ ҷолиб мешавад вақте ҳикояи паси пардаро ҳам фаҳмед. солҳо пеш Ван Гал сармураббии Барселона буд, вақте даста Хуан Роман Рикелмеро аз Аргентина оварда буд. бовар мекунед ё не, Ван Гал айнан ҳамин изҳоротро монанди Месси ба Рикелме карда буд. ӯ гуфта буд ки Рикелме ба даста кӯмак кардан наметавонад ва ба назар онҳо як бозингар кам бозиро мегузаронанд. Рикелме дар мунтахаби Аргентина дар мавқеъҳои гуногун бозӣ мекард ва ба ҳунараш таъсиррасон шуд. вақте ки Рикелме дар бозӣ ба голзанӣ даст ёфт, ӯ сӯи сармураббии худаш бо ин ишора аз худ дифоъ намуд. агар Мессиро донед, пас бояд дар ёд дошта бошед ки Рикелме яке аз идолҳои ӯ мебошад. баъди гуфтаҳои Ван Гал, Месси тавре ҷавоб дод ки солҳо пеш Рикелме ҳамин корро карда буд. ин ҷашнгирӣ Ван Галро ба хашм овард ва баъди бозӣ баҳсе ҳам сар зада буд. Месси тавонист ки мутахассиси холландиро асабонӣ кунад. мегузарем ба дӯсти Лео Луис Суарес. дербии мерсисайдӣ замоне диққати калон ба худ мегирифт ва бозиҳо бо шадидият сипарӣ мешуданд. он вақта сармураббии дастаи Эвертон Дэвид Муэс оиди ҳамлагари Ливерпул Луис Суарес комментария дода буд ки ба найрангбозӣ гунаҳгораш намуд. ба ақидаи Муэс ин кори Суарес мухлисонро аз тамошои бозиҳо дур мекунад. Суарес бошад дар ҷавоб баъди гол задан рост ба назди Муэс рафта ҳамчун ҳунармандон худро ҳавола дод. касе ки инро дид дарк кард ки сабаб дар чӣ аст. Муэс бошад хунсардиро пеша кард ва баъди бозӣ гуфт ки агар ӯ Суарес мебуд, ин корро намекард. ҳатто агар Эвертон пирӯз мешуд, ӯ назди Суарес ҷашн намегирифт. ҷолибии кор дар ин аст ки голи задаи Суаресро худголи Лейтон Бейнс ҳисоб карданд. боз кадом ҳолатҳои баҳсомези футболиро шумо дар ёд доред? ҳатман дар комментария дар ин бора қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.